духтарако соза назин саломатиятон хуба нигоҳ кунен чӣ хушрӯиё глянцеви ипекда омада инами глои ҷакарда беҳад фасонакан ина марамат каседа даркурай аввал бенигинша навор гирифтем ки шумо касоне ки бенигин мехоҳанд успед кунен заказ карданда марамат ина сафедаш ҳозир чандта ранги хушрӯ дора ҳамаша нишон метиҳем нархаш 200 сомонай донада касе опт мегира бо арзон мешава ира бинен охи чӣ фасонае аҷоиб хушрӯ ҳозир дигар цветошам нишон метиҳем 5 та расветкаи фасон дора ишаишда хушрӯай шаишда хушрӯай ҳамаш духтарако якчи дигара ёдовар шавам ки сурат надорем ина марамат тамошо кунен наворда ҳамаша хушрӯ нишон додистам кадом цветеш ки дар корайтон аст скриншот кунен партоен дарав дастафшик мо бурда шумода мерасона дастафшикмон занакай духтаро марҳамат хоҳарои азиз метавонен ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ана баъд нигоҳ кунед расветкора бинен бовар кунен ҳамаи расветкош хушрӯай инаиш кабуд шай сафед дора инихи бардову дора кабуд дора ҳозир бо дигар намудшам нишон метиҳем тамошо кунед сиёҳам дора духтаро расчётото нагирен як цвети хадавои дига оранҷевияи духтаро ҳозир бисёр гирифтаистиян чи ипек чи паплин мисол чи итальянка инами цвети оранҷевиш хушрӯ рафтаистай духтаро навори мада камака цветш дига омадистай лекин оранҷевии фасони хушрӯае пеш ина духтаро нигоҳ кунен ҳозир ман аз наздик нишон тиҳем бовар кунед цвети хича нишон дода натонистаистам ина диден янам хеле цветай хушрӯай оранҷевиш хулас метавонен аи цвет гирен барое ки цветай бисёр гирифтаистиян ҳозир чӣ хеле гуфтам чи ай итальянка чи ай ипек ва чи ай нами ҷакардо ваиш цвети оранҷевиш хушрӯ харидорӣ кардастиянами цвета ана баъд сиёҳ дора ҳозир сиёҳшам нишон метиҳем бинен духтарако чӣ хеле гуфтам каседа дар курай метавонен ами скриншот кунен партоен мо шумода дарав доставка мекунем ина марамат касе ки сиёҳ мепурсид сиёҳшам ҳастай омадагиай ба ҳазурина тамошо кунен ҳозир сезони ҳамина омадагиай беҳад киртада абаяда хушрӯ меброя ина бинен двойкада чӣ намуде ки мегирен метавонен нависен дарав шумода мо доставка кунем бенигин як либосаш 200 сомон донада касоне ки опта мегиранд боз ҳам арзонтар мешавад духтаро расчётотона бигирен ира бинен охи чӣ фасонане ҳамаш хушрӯай и 480-500 сомонаша ман нишон дода будам ҳозир боша глянцеви ипекда омадай ина марамат метавонед аз ино дархост кунен даррав мо шумода бурда доставка кунем сафедаш аҷоиботай духтаро марамат чӣ ранги дар корайтона интихоб кунен духтарако нигиндоршам ҳастай нигоҳ кунен чӣ хеле нигиндораш хушрӯ ира бинен аҷоиб фасон и оранҷеви бо фасони бад омадая ира бинен ох духтаро сангчорша бинен сангш корш беҳад хушрӯай духтарако цветшам аҷоибота ина марамат сангдораш уқай и нархаш фарқи калон надора нигоҳ кунен сангдораш 250 сомонай ки иқа санги хушрӯ задагиян ана и цветшам аста ина и моделош 250 сомонай ҳозир я намуди дигаш 260 май ушам нишон метиҳем духтаро марамат инаи малина цветай навори мада хушрӯ наомадастай цветаш неки ай пеш хушрӯай ина омад цветаш хулас ина цвети фасони хушрӯви дига малина цвет ҳамаи цветош хушрӯ лекин оранҷевира хушрӯ гирифтаистияна ҳозир оранҷевиш модаштагай ҳама гирифтаистай духтаро чи ипек чи итальянка ҳамаи материалора ҳозир инами цвета хушрӯ харидаистиян мана хулас нависен шумо мо дарав шумода доставка кунем ана баъд бо ҳастаи ҷада инчунин кабути фасон и гилш бо дигая ина миёра бенигинша ман 200 нишон додам ина нигиндораш 260 сомонай якем цвет эвай и хушрӯ ранги туркиё омадай сифаташ мана марамат метавонен сафедшам аҷоиб баъд медонен и бисёриё сафеда намегиранд ки метова мисол и прозрачный нестай сафедаш ғавси хушрӯай марамат ина метавонен дархост кунен ҳамаи цветош хушрӯай бовар кунен и шаишда хушрӯай шаишт и намуд и гил атласниё 260 сомон як либосаш духтаро расчётотона бигирен ира бинен бо чӣ хушрӯ задагиай сангош марамат хоҳен сангдор хоҳен бе санг даррав дастафшик бурда шумода мерасона ана оранҷеве ки ман шумода нишон додам ку
атласный ипекаш, иш жакарда боша гулуш савза. ина диден духтаро хулас кадоме шумода дар кор мешава ҳами скриншот кунен партоен дар рав дастафшик бурда шумода расона духтаро и цвета бинен охи хушругиша аҷоибот тамоман аям 480 сумаку фарқ намекунанд духтаро нигоҳ кунен ина нархиш чанд майра 250 260 атласниш 250 жакардаш 250 сомон 260 атласни хулас духтаро оригинал қати хушру кори дастӣ беҳад модели фасонай арзонай нарх успед кунен барои бори новинкаяй ҳозир сифаташ зури зур омадагия якум борда чихе бор хушру меоя фақат расчётатона бигирен ҳамин нусха ҳозир ҳама чида биромадагия ипек даям паплин даям резинка даям ҳама чида биромадагия неким анамиш хушрувай духтаро марамат дар кортон боша скриншот кунен партоен мо шумода дастафка кунем